салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали БАРСТЖ. Сармураббии Барселона Хави ва мувофиқатгари даста Эрик Гарсия дар нишасти матбуотии худ пеш аз бозӣ бо Айнтрахт ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб дода, дар бораи бозии имшаба ва берун аз ин мавзӯъ фикру мулоҳизаҳои худро баён намуданд. Имрӯз мо бароятон дар ин бора пурра маълумот медиҳем. чӣ хеле ки гуфтем, имшаб Барселона дар камну дастаи Айнтрахтро пешвоз мегирад ва барои рохат гирифтан ба даври нимниҳои шогирдони Хави бояд ҳамаи корро хуб анҷом диҳанд. Шумо метавонед бозиҳои Барса ва дигар рақобатҳои аврупоиро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСТЖ. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз вазъи ҳозираи Барселона ман хеле розиам. мо бисёр пешрафти калон кардем. дар бозӣ бар зидди Леванте мо сатҳи баланди дастамонро нишон додем ва имрӯз моро боз як бозии дигар интизор аст. бозии аввал бисёр душвор буд, аммо мо хушнуд аз онем ки дар назди мухлисони худ бар муқобили Айнтрахт рақобат мекунем. сарфи назар аз он ки мо дар бозии аввал ва дар Бундеслига дидем, мо ҳамоно аз Айнтрахт муқобилияти шадидро интизорем. бар зидди прессинги онҳо мо бояд омода бошем ва роҳи ҳалли ин масъаларо пайдо карда тавонем. Жерард Пике яке аз беҳтарин муҳофизатгарон дар таърихи футбол аст ва новобаста аз ҷароҳат доштанаш имрӯз бо мо тамрин мекард. бо Жерард дар як даста бозӣ кардан барои ман боиси ифтихор аст. ҳамчун футболбоз ва ҳамчун лидери даста Пике ҳамто надорад ва моро ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он хеле кӯмак мерасонад. омӯхтан аз ӯ бисёр аҷоиб аст. мо муаррифгарони дастаи Барселона дар саросари ҷаҳон ҳастем ва муваззафем ки дар ҳар як бозӣ ғолиб шавем. ин маънои онро дорад ки дар бозии навбатӣ ба ҷуз ғолибият дигар ягон чиз моро қаноатманд намегардонад. дар оғози мавсим мо ба натиҷаҳое ки интизор будем ноил шуда натавонистем ва ҳоло бошад кӯшиш мекунем ки вазъиятро дигаргун созем. умедворем ки дар чунин бозии муҳим мухлисон моро дастгирӣ мекунанд. аз ҷиҳати идора кардани тӯб Хави бисёр чизҳоро ба ман омӯхт, айнан ҳамон гунае ки бо Хосеп Гвардиола буд. ин ҷо на танҳо ман, балки тамоми даста кӯшиш дорад ки заррае ҳам бошад чизро аз Хави омӯзад, чунки мо бо Хави ояндаи бузург дорем. 1.5 соли ахир Араухо чӣ гуна футболбоз буданашро нишон дод ва мо умедворем ки ӯ шаҳрномаашро давом медиҳад, зеро Араухо яке аз беҳтарин футболбозони Барселона мебошад. айни замон нақша дорам ки ҳарчи зиёдтар футбол бозӣ кунам, вале бо мураббиёне ки ман дар Сити доштаму ҳоло дар Барса дорам, роҳи мураббӣ шуданамро интихоб кардан дар оянда бароям душвор нахоҳад буд. мо бояд идора кардани тӯбро ба фоидаи худ зиёдтар намоем. вақте ки мо бозии аввалро тамошо кардем, мушоҳида намудем ки дар бисёре аз мавридҳои нолозим тӯбро аз ҳад зиёд гум мекардем. мо дар назди мухлисони худ дар майдони хуб баромад мекунем ки ин ба фоидаи мо аст ва набояд ба баҳонаҷӯӣ роҳ диҳем. ин дафъа рақибро мо бояд ҳатто барои расидан ба тӯб иҷоза надиҳем ва маҳз барои ҳамин кор мо омодагӣ гирифтем. мухлисон ин калиди асосии даста аст ва мо мехоҳем ки онҳо дар барамон бошанд ва моро дастгирӣ намоянд. мо ҳама аз садоқати Пике ба Барселона огоҳем, вале ҳамаи чи аз ҷароҳати ӯ вобаста аст ва агар ӯ 100% омода набошад, иштирокаш дар бозӣ ғайриимкон мегардад. то оғози бозӣ интизор мешавем. мо рӯзи баргаштани Ансу Фатиро дақиқ пешгӯӣ карда наметавонем, аммо боиси шодист ки ӯ аллакай бо ҳайат ба тамринҳо шурӯъ кардааст. дар бораи Люк де Йонг борҳо такрор ба такрор гуфта истодам ки барои ҳамдастаҳояш Люк бо профессионализму бо коре ки дар тамринҳо мекунад намунаи ибрат аст. аз рӯзе ки Люк ба Барселона омад, бо услуби ба худ хос бозӣ карда ба даста кӯмаки худро мерасонад. Нико ягон ҷароҳати ҷисмӣ надорад. ӯ бозингари хуб аст ва мо аз фаъолияту рақобати ӯ барои ҳайати асосӣ розием. Нико барои мо футболбози муҳим аст ва дақиқаҳои зиёд барои бозӣ кардан дошт ки мо онро қадр мекунем. Фабио Бланко дар Барса бе хеле хуб баромад намуда голҳои зиёд мезанад. ба замми бозингари нотакрор буданаш натиҷаҳои ӯро мо танҳо дар охири мавсим баҳо дода метавонем. Сержино Дес барои вориди майдон шудан омода аст. мо ӯро бисёр қадр мекунем, чунки Дес метавонад ҳам дар канори рост ва ҳам дар канори чап якхела баромад намояд. ҳозир вақти дар бораи Левандовски гап задан нест, чунки мо бояд диққатамонро дар бозии имрӯза ҷалб намоем. вале Роберт футболбози нотакрор аст. айни замон дар даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо ду дастаи испанӣ баромад мекунанд ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки Ла Лига аз Премер Лига кам нест. Реал Мадрид гарчанде ки бозии хуб нишон надод, вале ба даври
навбатӣ рохат гирифт. Дар Барселона мо таърихи худро бисёр меомӯзем аз замони Йохан Кройф. Дар Реал Мадрид чӣ гуна ҳадаф доранд намедонам, вале Барселона новобаста аз натиҷаи бозӣ бояд бозии хуб нишон диҳад. Дар мавсими оянда мо мехоҳем ки барои унвони қаҳрамонии Лигаи Чемпионон мубориза бурда бо дастое ки дирӯз он ҷо бозӣ карданд қуввозмоӣ намоем. Шумо дидед ки Виллареал бо Бавария чӣ кор кард? Мо ин дастаро мағлуб намудем. Акнун шумо бояд Виллареалро ҳам дар шумори беҳтарин дастое ки Барселона мағлуб кардааст шомил намоед. Имшаб барои Айнтрахт муҳимтарин бозии онҳо дар таърихи мавҷудияташон аст ва он ангезае ки онҳо бар зидди мо доранд, мо низ бояд аз онҳо ангезаи камтар надошта бошем. Умедворам ки мухлисон ба мо нишон медиҳанд ки ҳоло ҳам онҳо бо Барселонаанд. Барса дар таърихи худ ягон маротиба ғолиби Лигаи Аврупо нагардидааст ва мо бояд ба хотири мухлисонамон қаҳрамони ин мусобиқот гардем. Футболбозони мо хислати шикастнопазирӣ доранд ва мо ҳоло ҳам маҳорати касбии худро бояд сайқал диҳем, чунки бар зидди Леванте ва Айнтрахт мо бозии беҳтарини худро нишон дода натавонистем. Қаҳрамони Лигаи Аврупо шудан на танҳо барои ман ҳамчун мураббӣ, балки барои футболбозон низ бисёр муҳим аст. Имшаб ҳисоби 1-0 барои мо кифоя нахоҳад буд ва мо бояд баландтар аз чунин натиҷа бошем, чунки мо Барселонаем, душвортарин ва серталабтарин даста дар таърихи футбол. Инро таърих аллакай исбот кардааст. дӯстон, ин буд интервюи пеш аз бозии Хави бо Эрик Гарсия. шумо аз бозии имшаба чанд гол интизоред ва дар ҳайати асосӣ бояд ки аз дақиқаҳои аввал барояд? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. дар маҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БарсаТЖ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, то боздид.